алайкум дӯстони азиз ва бародарон ва хоҳарон ва падарону модарон. Ман аз шумо илтимос мекунам, як хоҳиш дорам ва битатиҷае ки баромад мекунедон, пешнамод мекунедон, фақат ман аз як кас хоҳиш дорам ки илтимос дар куҷое бошад, дар Москва, Тоҷикистон, дар дигар ҷодай ман мехоҳам як бора гап занам. Ман ҳамсари ҳамон шахс мешавам. шумо ҳамаатон онро мешиносетон. номаш Парвиз Иброҳимов. ба ҳар кас ёрдам медиҳад, тиҷа иҷида кор мекунад, видео мекунад. ман ҳамин фаҳмидан мехоҳам ки ман ҳамин қадар хизмат кардам, ҳамин қадар азобша кашидам. чӣ гуноҳ кардам ки як борак занг занам, як борак мефаҳмам ки хатогим дар чӣ буд, чӣ кор кардам.